ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи он нафароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. пеш аз ҳама рӯзи саиди ҷумъаро бар ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. худованди меҳрабон ҳар яки мову шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. ва бародарони азиз, дар навори имрӯза 3-4 мошин аз мошинбозори душанбе аст ва 12 мошини дигар ки бародаро аз шаҳрҳои Россия, аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон мошинҳои фурӯшиашонро ба ман равон кардаги ҳастанд ва ман барои шуморо пешкаш мегардонам. ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам бародаро ки фақат лайкҳоро дариқ надорен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. дастгирии шумо аст ки ман кӯшиш мекунам наворҳо сари вақт барои шуморо пешкаш мегардонам. фақат лайкҳоро бигзорен, фикрияатон дар комментария бинависонен. заҳмат нашавад, навори моро ба ёру дӯстонатон паделица кунед. Mercedes E-Class Solus 2010 мошин вагони нав 15 руши растамошкаш кардана, уҷатош ҳамаш 1 сол, абил мотор 7 ай бензини холӣ. Ай доматика, чорматик нест, доматик. Так. Чорта балони пачка. Винко доштамига агиҷош аназараги алишкаги айники. برای چیزی میکرد ماشین ندیدم. سلام سیاه الکتراپاکت. این نیست نه واگون این همه اونجا تو موتور автопилот коробкаш автомат камсане ана қоидави кор мекуна наварута дора. хуб юкам ҳаст. این همی حاجی من میرم اینو میبرم تو دانومی تو میشم همو خیلم با گمرک هست چند سما کیلا نرخش؟ نرخش چند سما کیلا؟ 195 تا با سعوده میشیم نمره چی فانستن پشته؟ نمرش 907 55 55 35 معاملت داره با ارزان همشه انا نختوندیم با غلطشه Mercedes E-Class ана 212 кузов, солуш 2011 ҳай, объёми мотораш 55, ана бензини холӣ мошин вагони растамошка шидаги. хуб озамаҷо шахши ба навор мегирем, тамошо мекунем. خب سالن سیاه коробкаш автомат است، استارت استاپ ای مولتیرول، ана кондиционер کار میکنه، لوک هم داره و همه نوارات هست، اوگریف سیدنی، لیف سیدنی، بور کامپیوتر، کلیمات کنترل و چی داره اینا؟ استارت بلوتوث همش پنج موتور IMG. چند سما ایره بعد نرخش؟ 220 220 هزارش گفته سه با موبیلت دارو خانه؟ شامپور نگیره که با چند میشون شامپور نگیریم؟ ماشین مورا چون سکر پارتو пробегиш 98000 98000 гаштаги. Автомат аст, старт стоп. хуб старт стопиш заводское лафиро. барои хумон дар дум мебарам мекунам фели фарши биёрам ки заводское. вале кам дора. خلاص беҳтарин вагон. хуб нархиш 220000 муомила дора. номерош ҳам мемонам. занг бизанем бо барои шуморо бештар маълумот метавам. 93 300 02 00. эй бача, ҳамин номеро амонда мешаванд? 93 300 02 00. ҳа?
Мерседес сечка бародаро хайна хтун свеча дидестен солош 2000 объеми моторош 1.8 газ бензин бо вибрачор газ дора 4 та баллони нав ана уҷа танировкаш 7-8 модия уҷа танировка дора салонш як мегиру салонш ам як тамошо кунем касои дамахуд меша охири видео номро яка ҳаста обдарои пеш электропакет 335 000 пробег дора коробкаш механика канцеляриш кор мекунад белюк потолок соз чхолона салон тоза yok güzel tanıyor. Gufma Ramazan gibi bu da ne onu da bunlara ortama hani kısmı Хороший электропакет. О, масалай кузов чхеле тавойба. Ягон ҷазири надорад. Мотор ходовой чхеле. Ходовой ҳамаш сад пойиза. Пасариш кор мекунад. Кондисионер кор мекунад. Чанд симака нархаш? 65 гуфтасин. Бо муомила дора. О. Бо номро телефон ам якамон. Чандай? 917 917 50 90 90 варианти алиши аст фақат варианти алиши фақат астражи караванаш зафира. хуб номро яка ҳаст бародару занг мезанед хабу барои шумо рамо пурратар маълумот мета ҳаст вариантҳои алиши ҳам дора хулоса маъқултон шава мошин ҳатӣ якам суҳбат мешин бештар маълумот мегирен бо муомилаи хубам дора ва мошини якм бошад Opel Vectra солош 98 объеми моториш 1.8 кондисионер самбуфер чхолои нав дора газ бензин вай ба ӯ дафтаи сабаби фурӯхтанам хонахарам сум дар кора нархеш 29000 сомонӣ ва номрои соҳибаш дар рӯи экран мешавад марҳамат занг бизанед ва мошини дуюм бошад Opel Astra солош 99 объеми моториш 1.6 бензини холия ва гуфтааст дар 100 километр 6 литр мехӯра нархаш 40000 сомонӣ номрои соҳибаш дар рӯи экран аст бародаро касои дастраҷӣ дар кор аст метавонед занг бизанед бо барои шуморо арзон мекунанд ва мошини сеюм бошад ВАЗ 2107 солош 2012 объеми мотор 1.7 вай ба ӯ гуфтааст ки 6 моҳ танировка 6 моҳ ҳуҷҷатош 4 баллони нав вай ба ӯ нархи мошинашро нанависондааст номерошро мемонем 371077 ва мошини чорум бошад Mercedes сечка солош 99 объеми мотор 1.8 газ бензин ва нархи 67000 сомонӣ номрои соҳибаш дар рӯи экран аст метавонед ки занг бизанед ва мошини панҷум бошад Mercedes кузуфо 190 солош 90 объеми мотор 1.9 дизел ҳуҷҷат надора қарор дорад дар шаҳри Қирғантепа нархаш 25000 сомонӣ номрои соҳибаш дар рӯи экран аст бародаро агар ба шумо Mercedes-ҳои кузуфи 190 дар кор бошад марҳамат занг бизанед барои шумо раво бештар маълумот метаҳанд ва ман аз ҳамаи ӯ нафарое ки ба ман мошин равон мекунанд хоҳиш мекунам бародаро фақат маълумоти бештар ақаллан нархи мошинатонро бинависонед чунки бисёраш мошина равон мекунад нархи мошина ё ки номри телефон наменависонад ӯ нафарое ки маълумоти пурра равон намекунанд ман дигар мошинои шумо рекламада намемонам ва мошини шашум бошад Mercedes компрессор солош 98 объеми мотор 2.4 газ бензин нархаш 45000 сомонӣ ва муомилани дора номерош дар рӯи экран аст метавонед ки занг бизанед ва мошини ҳафтум бошад Kia Optima солош 2017 объеми мотораш 2 ва 150000 пробег дора коробкаш автомат қарор дорад дар шаҳри Москва вай бародар гуфтааст нархаш 87000 сомон бо арзонан мешавад ва номрош дар рӯи экран ҳаст марҳамат занг бизанед бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳанд ва мошини ҳаштум бошад Hyundai солош 2016 объеми мотораш 1.4 ва гуфтааст мошини қарор дорад дар шаҳри Москва нархаш 380000 рубл ва номрои соҳибаш дар рӯи экран ҳамсӯҳбат чен бо бештар маълумот мегирем
ва мошини ҳам бошад газел вай бародар соло чизоша нанависодааст гуфтааст газа бензина ҳуҷҷатош 7 моҳи дига қарор дорад дар қирғантепа нархаш 25 000 сомонӣ номрӯи соҳибаш дар рӯи экран метавонем ки занг бизанем нафаҳмида ки газел дар кор аст ва мошини даҳам бошад зил ин бародарам рости гап қадар маълумот надодааст ва гуфтааст ки ҳуҷҷатош то моҳи августай қарор дорад дар шаҳри қирғантепа нархаш 50 000 сомонӣ номерош дар рӯи экран мешавад ва мошини 11 бошад BMW 3 солош 93 ай объёми мотори 1.4 гази евро 4 дорад нархаш 30 000 сомонӣ бо арзонан мешавад номеро 931 91 05 75 ва мошини 12 бошад Hyundai Solaris солош 2015 ай объёми моторош 1.4 ва 170 000 пробег дорад ва нархаш 400 000 рубли мошин қарор дорад дар кадом шаҳрҳои Россия аст намедонам ва нархаш 400 000 рубл номерош дар рӯи экран мешавад метавонем ки хатиш ҳамсӯҳбат чем барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳам ва ин буд 12 мошини фурӯше ки дар тӯли як ҳафта барои мара равон кардан ва ман барои шуморо пешкаш гардонидам ва хоҳиш мекунам бародор ҳангоми мошин равон кардан маълумоти бештар суръатҳои соз равон кунем ва мо дар канал ройгон мошинои шуморо реклама мекунем ва сар насиб кардагӣ бошад рӯзи шанбе аст наҳори навро аз мошинбозори душанбе рафта барои шуморо сиёмка мекунем мошинои маъқулатонро дар комментария бинависонед фақат дастгириро фаромӯш накунед бо канали Автолайф бошед ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем то видеои оянда худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад бародарони азиз.